Ассалому алайкум подписчикони азиз. Умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонобод тинҷ ҳастед. Хуш омадед ба канали Бухтар Сити. Бародарони азиз, дар навори имрӯзаи мо ду сар ғаноҷини биғзи нозоида баҳри шумо навор мекунед. Бародарони азиз, шумо баҳри мо яктаи лайка дариғ надоред. Иншоалло навори хубай. Моларо молакҳои беҳад базеба ки хуби аҳлан, масъалаи хӯрдан ҳамашон дар зинаи авваланд. рақами номери як мо анами сирхала бародарони азиз, моли ғавсай беҳад пову пари ғавси хуб дора, чоч пари хуб дора, синаи хуб бародарон, масъалаи аҳлиш 200%. як хушро тамошо кунед ябор. камтар бародарон аз маълумот метавонед дар бораи моло мегзарем ба масъалаи нарх навош. моло қарор доранд дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қуғонтепа. рақами номери як мо бародарон 6 моҳа боло биғза, гусала калон даст намезанад. хушро тамошо кунед. мо камтар масъалаи аҳлишам нишон метаҳем. ина бе павза бе ягон чи бародарон тамошо кунед чӣ ҷадвал. ана бес арамта бест. ина бародарон азиз масъалаи чоч парша бибинед. хушро беҳад синаи сафеди хуб дора. ина хушро тамошо кунед ҳамаи тарафаш беҳад чочора дистансияшо дури хубай. ина мегзарем бе павза тарафи қафош халта синара бибинед бародарон. ина бибинед хушро хутун фикр ақидаатона дар зери комментария бинависед. мо бародарон 6 моҳа боло мегӯем, мумкин зоитарам боша, хелиша худо медонам, морам харидагем бародарон азиз. масъалаи хӯрданаш беҳад зури бада ҳамира. ин рақами номери як мо бародарон азиз, нархи мол 13200 сомонӣ. хушро тамошо кунед. занг бизанед, харидорӣ кунед. касоне ки ба шаҳри Бохтар қарибанд метавонанд биён дар пеши айхона бибинанд молоро. касе айпеш меям мебинам, муомила мекунам, бо беҳтару хубтар меша бародарон азиз. не ки бародарон азиз просмотр шидаеста, ҳамин лайкотон каманда, ҳам як лайка зери ангушт кунед. иншоалло ягон мушкиле наро. касе ки баҳри навораи мо яктаи лайка мезана, иншоалло ки мо дар ҳаққи бародар ҳамавақт огӯҳ ҳастем. бе лайкотонам дуо мекунем, не ки бо агар касе ки лайка бизанад дувайнои дуо мегирад иншоалло. бародарон азиз 13200 сомонӣ муомила дорад даставкаша ҳисоби канали мо. мегзарем бе паза ба рақами номери 2. ина бародарон азиз тамошо кунед. ғанаҷини нозоида, масъалаи хӯрдан, масъалаи аҳлӣ, масъалаи биғзиш гарантӣ дора. аз ҳисоби канали мо кафолат дода мешавад бародарон азиз. хушро бибинем мола, хуш тамошо кунед. фикру ақидотон дар зери комментария бинависед. иншоалло ки касе ки харидори мола занг бизана, харидори касе ки мухлиси мола фикр ақидаша бинависа, ай нархи навои мол бохабар шавад. ина бародарон азиз рақами номери 2 ина меқапам бе ягон паза синаша нишонтон метавонед. ташкам худаш мол сиёҳ, ташкамаш сафеда бародарон. ина чоч парша бинед. масъалаи чоч пари мол беҳад аҳлак. ина хуш тамошо кунед. кафошам ина халта синаша бибинера. ай кафорам бародарон азиз. ина дига синара я бода потои ки ҷадмада синара бибинем. ай кафо беҳтару хубтар мешавад. бародарони азиз, моло қарор доранд дар шаҳри Бохтар. рақамои телефон 917 38 98 78. дар ин рақамо ватсап имо ҳаст. занг бизанед, харидорӣ кунед бародарон азиз. моло баҳри шумоанд. баҳри шумо навор мекунем, пешкаш мекунем. фақат шумо вибр кунед, фикр ақидотонро бинависед. касе дар ғанаҷини нозоида, дар кошта нозоида, ғанаҷини ягонта зоидагӣ боша, ин хелешам иншоалло дастрас карда мешавад. канали мо баҳри шумоаст, навораи мо баҳри шумоанд. фақат шумо яктаи лайка дариғ надорад бародарон азиз. рақами думо бародарон азиз 12800 сомон муомила дорад, даставка дорад. бародарон азиз, бо як чиз ногуфтанам накунед, моло дар якҷоягирам фурӯхта мешаванд, тоқатоқарам фурӯхта мешаванд. касе дар ки якта дар кор боша, якта занг зана бипурса, фақат вибр кунед шумо хоб сирх ала, хобе ки моли сиёҳи пешони қашқар. ин мол фақат танаш сиёҳ, як ситорача дар ин пешониш ина бародарон азиз дорад. дар пешониш якта ситорачаи сафед дорад. фақат бо сари думшам сафеда бародарон азиз. мол иншоалло беҳтарин моле, моли базебака, масъалаи хӯрдан, биғзиш кафолат дода мешавад. ягон камбудӣ дида намешавад дар моло бародарон азиз. 12800 сомон нархи дастрасай. фақат занг бизанед, харидорӣ кунед бародарон азиз. касе бо якҷоя мегирад, иншоалло ки муомилашу муомилаи хубтар мешавад. ғанаҷини сиёҳам бародарон азиз 6 моҳа биғза, гусалаш даста хушру мезана, хушру ба дили пир мезана. 6 моҳа мумкин зоитар, иншоалло ки ишам биғза.
бо гуфтаистан бародари аст ки масъалаи биғзишон кафолат дода мешавад. мо биғз гуфта фурӯхтем, иншоалло мо биғз мемонем, қисир боша қисираша мегӯем ки масъалат биқа норафта чизе ҳаст, ҳақиқатша мегӯем. фақат занг бизанед, харидорӣ кунед. Бародарон сарҷамона як дуои хайр дар ҳаққи бародари ғариб мусофир мекунем, иншоалло баъд худоҳофиз мекунем. худованд парвардигор бародарони ғариба аввалаш ки дар паноҳи исматаш нигаҳбон боша, аз ҷамеъ балофатҳои арзиву самоӣ дар ҳифзи ҳимояи худаш нигаҳ бидорад. баракат дар ҳаёту зиндагӣ, дар ризқу рӯзӣ, дар касбу коршон насиб гардона. дидори фарзандон, аҳлу аёл, падару модари меҳрубонашонро ҳам насиби рӯзӣ гардона. то наворҳои оянда. худоҳофиз. бародарони ғариб аксараш подписчикҳои моаст. ба ҳамин дуое ки мо дар ҳаққи шумо менем, морам ба ҳамин дуо меҳтоҷем, шуморам дар ҳаққи мо дуогӯ бошед. то наворҳои оянда. худоҳофиз.